дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё ки ахиран дар Амороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуд, мунтахаби бокси Тоҷикистон миёни наврасону мактаббачагон натиҷаи барҷаста нишон доданд. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати Осиё оид ба бокс, ки дар шаҳри Ал-Айни Имороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуд, бо муваффақият баромад карда дар маҷмӯъ сазовори 11 медал, 4 нишони заррин, 1 нуқра ва 6 медали биринҷӣ гардиданд. Пас аз бозгашт ба ватан, ҳайати мунтахаби бокси мамлакатро дар фурудгоҳи байналмилалӣ самимона истиқбол гирифтанд. Дар маросими истиқболи парчамбардорони меҳан, муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбар, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Гулаҳмадзода Зулфиқор, президенти Федератсияи бокси кишвар Комил Мирзоалӣ, инчунин барандаи нишони биринҷии бозиҳои тобистонаи Олимпии Париж 2024 Давлат Болтаев ва наздикону пайвандон ширкат намуданд. имрӯз боксчиёни мо беҳад ба қуллаи баланд расиданд, дастовардҳои беҳадам хуб дар мусобиқаи Осиё нишон доданд. ман ҳамаи онҳоро табрик мегӯям. Тарам ҷаноби олии асосгузори сулҳу ваҳдат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ раҳмати худро мерасонам, ки онҳо моро беҳад дастгирӣ мекунанд ва ба ин қуллаи сатҳи баланд варзишгарон мерасанд. ин музаффарият маҳсули заҳмат ва истеъдоди боксчиёни навраси тоҷик аст. миёни мактаббачагон Анушервон Сидиқов дар вазни то 33 кило қаҳрамони Осиё шуд. Акбар Абдуллоев низ дар вазни 58 кило медали тиллоро ба даст овард. Фирӯз Бойматов дар вазни 37 кило медали нуқра ва Дилшод Сиҷаев дар вазни 35 килограмм барандаи медали биринҷӣ шуданд. Дар байни мактаббачагон Анушервон Сидиқов беҳтарин муштзан эътироф шуд. миёни наврасон бошад Билол Иқсанов дар вазни 54 кило сазовори медали тилло гардид. Умар Асроров дар вазни 63 кило, Абубакр Азизов дар вазни 57 килограмм, Амирбек Маҳрамов дар вазни 52 кило ва Сорбон Нурализода дар вазни 66 килограмм медалҳои биринҷӣ гирифтанд. дар байни духтарон бошад Фариноз Абдуллоева дар вазни 54 кило соҳиби медали тилло гардид ва Мино Азимзода дар вазни 60 кило медали биринҷиро соҳиб шуд. Дастаи Тоҷикистон дар чемпионат аз 14 мактаббача ва 13 наврас иборат буд. ман Сидиқов Анушервон дар мусобиқаи чемпионати Осиё ҷои аввал ишғол намудам. ман ҳамин ғалабаамро ба ҷашни 33-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебахшам. дар оянда мехоҳам ки дар бозиҳои олимпик иштирок карда ҷои олимпийский чемпион шавам. шароитҳо беҳтар ҳастанд, шароитҳо сатҳ ҳам беҳтар шуд аз солҳое ки мо машқ мекардем, солҳое ки 93, 94, 95, 96 ҳозир беҳтар, ҳозири замон ҳама шарту шароит ҳаст. мақсади мо ҳамин ки бозии олимпия рӯйхат гирифта ҷои якумро гирифтам. дар соли ҷорӣ варзишгарони кишварро чандин мусобиқаҳои сатҳи баланд интизор аст. боварӣ дорем ки варзишгарони мо дар дигар мусобиқаҳо ҳунару маҳорати волои худро нишон дода ҳамеша парчамбардори Тоҷикистони азиз хоҳанд буд.